салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки як навори пешкаши шумо кунем ки дар бораи манамихе сумкаҳое ки дар бар мегирем барои ҳаҷ рафтан. Барои ҳаҷ рафтан кадом намуди сумкаҳо барои шумо дар кор мешавад. Шахсан ман ҳамин хел сумка гирифтам, то ҳоло вале одат накардам ки ҳамина чӣ хел дуруст пӯшам, тарафи рост пӯшам ё тарафи чап. Ва аз нафароне ки аллакай ба ҳаҷ рафтам, аллакай зиёрат кардан, медонанд ҳамаи чира, мо ба ҳамон хотир мерем наворбардорӣ мекунем ки то ки шумо фаҳмед, ёд гиред. Ман ба кадом хотир ина пеш аз ҳаҷ рафтан духта истодам? Ба он хотире ки омӯхта шавам. Дар вақти намозхониам ҳамроҳ мегирам ки дар он ҷо дар вақти иншоаллоҳ дар хонаи худо дар вақти намоз хондан, албатта мо бо сумкаро ҳамроҳи худ мегирем. Ва аз як хабар шунидам, вақте ки модарам ба ҳаҷ рафта буд, модарам ки ҳозир дар шаҳри Екатеринбург аст, ба мо бисёр советҳову рафтори хубро нишон медиҳад. Як мардак дар сумкаш $800 доштааст, дар ҷое ки овозӣ мекунад, таҳорат мекунад, дар ҳамон ҷо гузоштааст, таҳорат кардааст, баромадааст. Баъд аз даромадан аллакай азиз, ҳамин ҳолатҳо барои шумо дучор нашавад, шумо бояд эҳтиёт кунед. Вақте ки сумка мегиред, бо ҳамроҳи сумка бисёр одам намоз хонда наметавонад. Барои ҳамқа одат кардан дар кор. Пеш аз оне ки шумо ба ҳаҷ меред, бояд ба ин чизо одат кунед. аз ҳамин хотир мо иншоаллоҳ худо розӣ бошад ба бегоҳ навора мебарорем ки дар бораи сумкаҳое ки мо ба ҳаҷ ҳамроҳ мегирем. Чанд сумка дар кор, чӣ хели сумка дар кор аст. Назди сумкафурӯш мерем, иншоаллоҳ ин сумкафурӯше ки аллакай ҳоҷӣ аст, 2007 сол ба фикрам, хато накунам 2007 сол ё ки 2016 сол бошад, ё ки 7 сол ба фикрам гуфт, 16 сол додараш рафтагӣ. Нафарони пеши нафар мерем ки аллакай маълумоти пурра дар бораи ҳаҷ дорад. Ин советҳо, ин рафторҳо, ин сумкаҳо, тарзи гирифтани либос, сумка, зубной паста, шотка, ҳамаи амиро ма бисёртар аз ҳоҷиҳо иншоаллоҳ ки мепурсам ва пешкаши шумо хоҳам кард. Дӯстони азиз, бо мо бошед. Мо бисёртар кӯшиш мекунем ки тарзи нозукиёш ва тарзи дуруст рафтор кардан дар ҳаҷ наворбардорӣ мекунем то он даме ки ба шаҳри Екатеринбург бием, иншоаллоҳ ки бо наворҳои туристически, яъне канали мо туристически мешавад, иншоаллоҳ бо маълумот мешавад, информатсия мешавад, ҳар он чизе ки хуб аст барои мо ва шумо, барои наворгирӣ, мо аллакай тайёрем ки чунин наворҳоро хубтар, нахстар ва бисёртар кунем. Чизи хуб аст. Дӯстони азиз, бо мо бошед.